Тамошобино салом алейкум. Дилафруз ба дили худаш омлет кардем. Тамоми ди тобистон Дилафруз кухняда эксперимент мекард. Сар мегӯяд чӣ бу завтрак. Хеле омлет кардем, чой тайёр кардем. Ҳама дар рӯзи хуш тамошобино. Ирӯз ман фақат нақшам дар хонаи уборка ҷамъгирам хеле. Шкаф, кафои либосо ҳама чӣ ҷамъ кардан дар хона. بدتر میامرم شبتر سرگشت وقت شرطر تا نگوی کشیدی شب پر شب شنبه ما شبگرد میامرم جای کسی نباشه پریشان باشه فقط شب باشه سیاره را سرگشت میرم شش جو شب دستا با هم باشه غم کم باشه روز مشم پیر کم پیر نویرم باری وزی شیر کم فید متا بهترین مماینه ویروم جوراب مدوزم میمونه در جوون ای همه غمگین نشم اینای روز دردی کلون دیلت بینا خوبش مرا یکم بولو گیره در زمینی هزین در زمینم دو حسرت دیدم با تو ما اصلا غم ندیدم ای دستلودن ترسیدم نیم زیادی همور ما بخشیدم ما سرگرمی چک چک باران میچکه با چک چک قلبامون تپیش داره تپ تپ به دردخ تکی نشه تپ تپ اولین دیدارم ما یاد دارم وقتی یاد کنم خیلی با یاد دارم ما تیارم ای سر تیلا بارم در خونه زبا چما دارم جوانی رفت ای ما بی رفت تا خیره چشمات نبینم چقانی رفت حیاتی نو در جای ما میه انسانی نو در جای ما میه در سالی نو ای کتابی ما میمونه خاطره در جای ما میه انسانی نو شب بخیر جانی ما подписчикам ман дар инҷа пасудои ами сабзак доштам вайро ҳамаша дуровардам вай наи сафедора буровардам ай берун инора овардам биге ман мешава тай навес ва ҳама ира ҳозир ака бояд ман бушум ана баъд ҳамаша қоқ кунам ҷобаҷо кунам дитана бори дига буровардам инаи гилои розовӣ доштагӣ ва инаи гилакҳои сабз доштагӣ дар ҳаёт биге ман ҳама чизи бад медидагӣ ман пасудашӯяй ва имрӯзи ман қариб 1 тон пасудашӯи қатъи гузашт хеле киёзи дар навор мебинӣ ҳамаи ҳамеро ман шустам худам ва чӣ кардам ҷобаҷо кардам ҳамин чанд хонае ки дар ҳамин ҳавлӣ ҳастай бовар кунед кӯдако ҳар як хона
посуда мебаранд, шав намедонам дар душ ягон чизи хурдани як кухни мегиранд мебаранд, саҳар 1 тонну айхону посуда ҷамъ мекунем. тамошобино ма қариб комарома тамом кардам. нигоҳ кунем чизои фаберлика чиқада ҷуст накунем черо буровардам ёра чихе удоб миян тамошобино надуд музикара паска хеле ма доштум хай ҳамаш ай фаберлика кадоме хоа нам хеле чизои ях хела наишмадағақлай ана комплект заказ кунам ай фаберлик ҳамҷа да ози скрин вай соҳиби ами фаберлик директормон телефонашам менависам аз прикид мекунам метавонед заказ кунед ва қиматам нестан зато хеле комплект ҳамаш яхела ма дорум сирх ята зар не ман точно ҳам хеле мисли ай ма сирх буда раифи ҳамаш яхела мешавад фаберлик агар заказ кунед ҳатман заказ кунед тамошобиномо дар хонамон 8 касем ки баробар анам хеле оли ҳама қайдига ношустай дар косаҳо дар ҳарчи баъди обед бо анама қайдига қошиқ қайдаҷа мафтумаи 8 та мемонам тамом чанд қама қошиқ бисёртар монам ҳамо камбо бисёртар чиркин мекунам не чизои фаберлик ма дар иҷа мондум буровардам шо карас шух када будем ки сандуқи кира мемонам маршада бад бисиконасиан мом не як ихтимоли мебурорум шо инҷара яткам дар уборка кунам марша дар иҷа пирашки кардистай фарши мирх ва ченуш картошка инаҳа ҳама каса намедонам чӣ гапе мешавад ман боркома қариб тамом кардам инаҳа обед равшана биёрдам кадиста фигура ё чиян ман намедонам тамошобино фигураашон ужаса ишнабо чӣ мега мегзара тамошобино пирашкиёи маша пухт фигураашон ҳархел хай ма чиқа мепазам маша ҳамқа мепаза ё чӣ мебинӣ 30 сантиметр я 10 сантиметр чой дам кадем анака я асалчои хати пирашкиёи маша мехрем дар духовка пухта мешавад ҷӯшаноли ирӯз дери бад шид ужинмон ҳамамон кор доштем вақти ужинкуниам надоштем анака чӣ мекунем шакура инҷа даст кадастем бо метроям дар авл мондем ирӯз рӯзи дроз биё пирашки бигида тарёкат мон дар ҳаминҷа тамошобинои азиз влогмо тамом мешавад хай то видеои оянда медонам ҷусаёхой намондум